рӯзҳои 11 ва 12 июл бозиҳои даври нӯҳуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ сурат гирифтанд. Дар доираи рақобатҳои ин марҳилаи мусобиқот дастаи Истаравшан дар майдони худ тими футболии клуби марказии варзишро истиқбол гирифт. Бозӣ аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар нафасҳои нахустини рақобат меҳмонон ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи ҳадафрас ҷониби дарвозаи истаравшаниҳо Шервони Маҳмадшоев гардид. маҳз ин футболбоз бо гузораш шудани 8 дақиқаи дигар маротибаи дуюм хатти дарвозаи дастаи Истаравшанро рахна кард. ҳамин тавр бо 2 голи задаи Шервони Маҳмадшоев қисмати аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. дар пайти дуюми бозӣ ҳарду даста борҳо имкониятҳои мусоиди голзанӣ доштанд ва дар як ҳолат футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ 10 заданд, ки довари марказ зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. капитани дастаи Истаравшан Илҳом Баротов пеналтиро ба гол анҷом дода 8-мин голи худро дар ин мавсим ба қайд гирифт. дар бозии дигари даври нӯҳум дастаи Регарта Даст дар майдонаш тими футболи Хатлонро истиқбол гирифт. дар қисмати аввали вохӯрӣ ба дастаҳо имкони задани гол пеш наомад, аммо дар дақиқаҳои охири вохӯрӣ бошад ба футболбозони дастаи Хатлон имкон даст дод, ки ҳисоби дидорро боз кунанд. Эҳсон Бобоев тӯбро вориди тури дарвозаи Регарта Даст намуд, аммо дере нагузашта соҳибони майдон посухи сазовор гуфтанд. муаллифи голи ҷавобии дастаи Регарта Даст Нозим Бобоҷонов гардид. ҳамин тавр Регарта Даст ва Хатлон дар даври нӯҳум бозии худро бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хатм намуданд. дар идомаи рақобатҳои даври нӯҳуми лигаи олӣ тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дастаи Файзканди ноҳияи Восеро ба ҳузур пазируфт. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Рӯдакӣ доир гардида бо ҳисоби 3-1 ба суди соҳибони майдон хотима ёфт. дар дақиқаи 23 пайти аввал Наврӯз Рустамов аз ҳайати тими меҳмон ҷаримаи 11 метраро бе хато иҷро намуда дастаашро ба пеш баровард. пеш аз анҷоми қисми аввал Бунёд Шодиев футболбози дастаи Куктош бо як зарбаи қавии худ таносубро барқарор намуд. легионери ӯзбекистонии ноҳияи Рӯдакӣ Аббос Икромов дар дақиқаи 87 қисми дуюми майдондорӣ ҳисобро 2-1 намуд. бозигари дигари дастаи Куктош Муҳсин Абдуғафуров аз ҷаримаи 11 метра ҳисобро 3-1 сохт. ин дидор барои сармураббии тими Куктош Маҳмаҷон Ҳабибуллоев аввалин ба ҳисоб мерафт, зеро чанд рӯз қабл ин мутахассис дар ин мақом Раҳматулло Фузайловро иваз намуд. ҳамчунин дар доираи ин давр дастаи Истиқлол дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии Душанбе тими Локомотив Помирро пазируфт. дар ин майдондорӣ қаҳрамонони феълии кишвар бо ҳисоби 1-0 пирӯз гардиданд. муаллифи голи ягонаи вохӯрӣ дар дақиқаи 44 Рустам Соиров гардид. бозии охирини даври нӯҳуми мусобиқот миёни дастаҳои Хуҷанд ва Душанбе 83 доир гардид. ин дидор дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти давлатӣ сурат гирифта бо ҳисоби 1-0 ба суди мизбонон поён ёфт. голро дар дақиқаҳои иловагии қисмати асосии бозӣ Фирдавс Чақалов вориди дарвозаи Душанбе 83 намуд.